моҳи мард аз пешбаҳор бошад ҳам лекин сардии фасли сармо ҳоло ҳам таъсирашро ба ниолҳои гармхона расонидан аз эҳтимол дур нест. дар чунин вазъият дар гармхонаи назди мактабӣ дар деҳаи кадучи ноҳияи восе ба меъёри гармидиҳӣ диққати бештар дода кӯшиш доранд ки ин шабу рӯзҳои сард дар дохили гармхона ҳарорати гармиро муътадил нигоҳ доранд. мо ҳамеша дар фикри хавли ин заминҳо ҳастем, чунки дар назди муассисаи таълими заминҳои барои обчакорӣ зиёд ҳастанд. мо шумо чӣ хеле ки дида истодаест, ҳозир мо соли 2023 сар карда дар парник аллакай маҳсулотҳои қаламфар, помидор ва гашниш, укроп ҳаминҳоро кордагием ва аз моҳи декабр сар карда аллакай мо маҳсулоти тозаи ҳамин заминҳои назди муассисавиро дар хонандагони синфҳои ибтидоӣ истифода бурдастем. дар ин муассисаи таълимӣ бо мақсади истифодаи самараноки замин соли аввал аст ки аз гармхона истифода менамоянд. дар масоҳати 1 сотиқ замин помидору болгарӣ ва дигар маҳсулотҳои сабзавотӣ аз моҳи декабр то ин ҷониб ҷамъоварӣ шуда истодаанд. дар ҳақиқат ман ҳаминро гуфтанистам ки соли аввал буд, соли якум маротиба кордани ҳамин замин истифодаи ҳамин гармхона буд. мо он қадар хай таҷриба ки надоштем, лекин ман аллакай дар байни 3 моҳ таҷрибаи худам гирифтам ки ман бояд ки мисол аз ҳамин замин мақсад 3-4 маротиба ҳосил бигирем ва ҳамин ҳосили ҳамина ман ҳам мисол як қисматша ба фурӯш барорем ба ҳамин корхонаи мактаб ки дар ҳамин ҳисоби ҳамин бо нурниҳои минералӣ ва тухмӣ бихарем ва дигарша барои хонандагон истифода барем. бо мақсади таъминоти бозори истеъмолӣ бо маҳсулоти хушсифати ватанӣ аз лиҳози экологӣ тоза дар ноҳияи восе майдони кишти зироатҳо васеъ карда шуда дар деҳаи кадучӣ имсол гармхонаҳои нав ташкил ёфтанд. гармхонаи амаки раҷабалӣ ҳам дар пайравӣ ба дигар гармхонаҳои ҳамдеҳагонаш ҳамин сол сохта шудааст. соли аввал мешавад, баъд ба солҳои дигар ҳам мумкин таҷриба гирифтагем ки иншоалло ки нақл мешавад. ина угон кардем, ина бодринги помадор вайсар мешунем. дар ин гармхона дар масоҳати 1 соти қитъаи замин раҷабалӣ кишти маҳсулотҳои гуногунро баро мондааст. бо дар назар дошти он ки помидор имсол ҳосили хуб дод, мақсад дорад ки соли оянда кишти онро васеъ ба роҳ монад. дар қитъаҳои дигар тухми маҳсулотҳои сабзавотӣ кишт намудааст. шавага буд давомаш мегием. Неози 18 метр медрози. мехоҳем ки бояд тага буда барои агар бишавага мекунем тага бу. ҳам барои фоидаи оилада ҳам бозор мебарем мефурӯшем аз нутар бу. асоси 2 нафар кор мекунем. 3 кас бигем да. қати хелман. 3 кас ҳамҷа меҷем айдамада кор мекунем. кор чӣ хеле душвор нест? Не, душвор нест аҷа. ай хунукӣ имсола таъсир нарасонад 2-3 рӯзе ки хунукӣ омад? Не, таъсир қас бисёр нарасон. ҳай алоқ мекунем пешка ҳаст ангишт аст алоқ мекунем. ҳамун температураша нигоҳ медорем. то 18 градус мешавад. раҷабалӣ одинаев мегӯяд ки аз истифодаи гармхона фоидаи соҳ ба даст овардааст ва мақсад дорад ки дар паҳлӯи ин гармхонааш имсол боз як гармхонаи дигар созад. гузориши хоҷа назриев, худойназар зуҳуров аз ноҳияи восе барои барномаи иттилоотии Навид.